ассалому алайкум дӯстони азиз, бо Шаҳло қарор доред. Инак номаи навбатиро барои шумо мехонем. Ассалому алайкум. Ман як зани бефарзандам. Ду духтарчаро ҳамчун фарзанд гирифта ба воя расонидаам. Яке духтари апаи худам асту дигари духтари бегонае, ки дар таваллудхона зане партофта рафта буд. Духтари калониям ҳамагӣ 7 моҳа буд, ки апаам бисёр ғам хӯрдани маро дида ба ман аз дилаш бароварда дод. Гуфт, ки поку пиҳил бахшидамат. Аз ҳамин рӯ сар карда ин духтарча фарзанди туст. хурсандии ман ҳадду канор надошт. ӯро бо меҳр Марҷона ном ниҳодаму калон кардам. Баъди чанд соли дигар инаш дар зиндагӣ танҳо намонад гуфта духтарчаи бесоҳибмондаро ба фарзандӣ хондам. ҳардуро мисли гул калон мекардам. ҳастиям, зебоиям ва ҷавониямро сарфи духтаронам кардам. духтари калониямро дар синни 17 солагӣ апаи худам гуфт, ки ӯ холаат асту ман модари аслиат. духтарам дар як муддати кӯтоҳ дигар шуду бо ман муносибаташро дигар кард. гуфтамаш, ки ман туро азоб кашидам, калон кардам ва модари ту ҳастам. гуфт, ки чаро то имрӯз нагуфтӣ, ки ту холаам ҳастӣ? гуфтам, ки муҳим барои ман он аст, ки ман туро калон кардам. гуфтам, ки чун ман бефарзанд будаму туро худо ба ман дод, модар он модар аст, ки як порча тифлро ба воя мерасонад. як шабаранҷи модар кашида ба ягон давлати дунё баробар шуда наметавонад. вале духтарам акнун доимо ба хонаи апаам меравад. соли гузашта хостгор баромад, ӯро ба шавҳар додам. баъди 8 моҳ аз шавҳараш ҷудо шуда омад, аммо на ба хонаи ман, балки ба хонаи апаам рафт. рӯзи гузашта ба хонаи апаам рафтам. ҳатто баромада бо ман салом надод. гӯё ки ман вуҷуд надорам. хеле аламам омад, ки ба сухан тасвир карда наметавонам. ман модарам ӯро чун гаҳвараки чашм калон кардаам. пеши назарам аввалин аяҷон гуфтанаш, аввалин роҳгардиаш, аввалин мактабравиаш ба хотирам омаду девона мешавам. духтарамро чӣ тавр баргардонам? бо эҳтиром, Шамсия. дӯстони азиз, бисёр номаи аламовар, фикру ақидаҳои шуморо мехоҳем дар комментария бифаҳмем. бо мо бошед. худо нигаҳбонатон. در این دنیا غنیمتن ای دوست پدر مادر، خبر بگیر زی حالشان غافل مشو برادر. خبر بگیر زی حالشان غافل مشو برادر.